Ассалому алейкум ва рахматуллохи ва баракату ба кулли мардуми мусалмон. Аввали аввал бародари азиз хоҳиш мекунам ки ба хотири Аллоҳ бародарои видео беҳад муҳим аст. Чӣ қадаре ки метавонем бародари азиз лайк монем, поделиться кунем, ба дигарон равон кунем ки лайки шумо, поделиться шумо сабаб мешавем ки ҳамин хоҳар соҳибдаракош пайдо шава. Рости аз шаб то ҳозира қариб 100 ё 300 нафар дар WhatsApp-и ҳамин авиакасамон роӣ кеста ки рости қатиш ду гол аст. Як баъзеҳо мегӯянд ки дар Шолков аст ва баъзеҳо мегӯянд дар Фудсити, баъзеҳо мегӯянд дар Садовод киштагиян. ҳамин модара, ҳамин хоҳар аст. хоҳиш мекунам бародари азиз, чӣ қадаре ки метавонем видеоро паҳн кунем, поделиться кунем, ҳамин лайки шумо, поделиться шумо сабаб мешавад ки ҳамин модара соҳибдаракош пайдо мешавад ва касе ҳам ки аниқ дақиқ ҷоша бидонад ки дар куҷо аст, аз дасти мо иншоалло ки чӣ хизмати чӣ рафта мақсад кӯмак мекунем модара ба ватан, ба пеши назди фарзандош, ба назди падару модараш равон мекунем. Соҳибдаракошам агар ки дидеста бошед навори мара дар ҳамин номер занг бизанед, иншоалло ки ҷои аниқша ёфтем, ин модар рафта ба Тоҷикистон равон мекунем. Аввали аввал аз шумо хоҳиш бародаро видеоро чӣ қадаре метавонем паҳн кунем ки имрӯз беҳад муҳиме ки модари мо шуморо ки медона ки киштагӣ мухи бародарои хидмо киштагианша мумкин ира ино барои чанд рӯз дар Садовод барои сатардор киштан, гуфтан инаша модарам сатардора киштестан. Аллоҳ медона ин чӣ гап пайда иҷа ҳами як бор митинг барои сатардор гуфтан, иша фақат зоти пок медона ки чӣ гап аст. ба ҳам хотири бародари азиз хоҳиш мекунам ки видеоро поделиться кунед, лайк монед. баъдан бародари азиз барои ҳамин хел модаро ҷойҳои бехатарӣ, ҷойҳои хуб корӣ ҳаст бародари азиз дар фабрика, ман ҷои корш рекламаш мондам. Модарои азиз бадурем видеои кор тамошо кунед. Ин ҳамин номерои ма барои кор метавонед ки фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед ки иншаалло ки ҷои кори беҳтарин, маоши беҳтарин, ҷои хоб дорад. Документ надошта бошӣ ҳам мешава, пас документ мекунӣ. хӯрданаш ай хита бародари фақат ҷои хоб бепул дорад, хӯрданаш аз хита ҳамаш бародарҷон. ҳама тамисра зачи мекунед нархи навош ойликаш чанд ойликаш бародарҷонои азиз ҳамин 45 боло то 65 то 75 дара мегирен. завест ай объёми кория бародари азиз хулоса ин 45 40 боён намегирем, боло мерем 55 65 75 35 астағфир 35 хулоса ҳам 45 боло мегирем бародаро. айни ҳолоз дезем ки дар куҷои ҳастам, дар ҷои хоби ҳамун ҷо ҳастам, омадагиам ҳамин бисёри баҷ кардем. хостам як навортон кунам бародари азиз. аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад. хоҳиш мекунам ки бародари азиз ҳамин видеоро ба қадри имкон чӣ қадаре ки метавонем видеоро паҳн кунем. ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ.